Гӯштини миллӣ бахшида ба Наврӯзи байналмилалӣ роҳандозӣ гардид, ки дар он паҳлавонон аз шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ дар водии Язгулом ба ҳам омаданд. Нахуст гӯштини миллиро масъули мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ванҷ ифтитоҳ бахшида, иштирокдоронро ба ин рӯз самимона муборакбод намуд. Зимни баромади муовини якуми раиси вилоят Алишер Мирзонаботов таъкид шуд, ки Наврӯзи ин ҷашни миллӣ ва кӯҳанбунёди мардуми тоҷик ба ҳисоб рафта, аз даврони шоҳ Ҷамшед ин ҷониб ҷашн гирифта мешавад. Арҷ гузоштан ба муқаддасоти миллӣ ва таҷлили ҷашнҳои миллӣ аз вазифаҳои пуршарафи ҳар як шаҳрванди кишвар ба ҳисоб рафта, онро бояд чун гавҳараки чашм ҳифз ва нигоҳ дорем. Маҳз бо дастгирии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба мардуми тоҷик имкон даст дод, ки Наврӯзи ҷаҳонӣ имрӯз дар тамоми кишварҳои ҳавзаи Наврӯз бо шаҳомати вижа ҷашн гирифта мешавад. Муовини якуми вазири корҳои дохилӣ генерал-лейтенанти милиса Аламшоҳзода Абдураҳмон Аламшоҳ дар чорабинии гӯштини миллӣ баромад карда, ҳамаи варзишгаронро ба ин рӯз самимона шодбош гуфт. Зикр дошт, ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди соҳаи варзиш диққати ҷиддӣ дода, дастоварду пешравиҳои ҷавонпаҳлавонони кишварро дар мадди назари хеш қарор додааст. Қайд шуд, ки бо иқдоми вазири корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаҳои варзишии сатҳи ҷумҳуравӣ барои дарёфти ҷоми вазири корҳои дохилӣ ҳамасола ташкил ва гузаронида мешавад. Ҳадаф аз баргузории ин чорабинӣ пешгирии ҷавонон аз ифротгароӣ, шомилшавӣ ба ҳама гуна ҳизбу ҳаракатҳои террористию экстремистӣ ва гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ буда, баҳри тарбия намудани насли наврас дар рӯҳияи ватандӯстиву меҳанпарастӣ нигаронида мешавад. Имрӯз дар ҷамоати Язгулом мусобиқаи гӯштини миллӣ баргузор гардида шуд ва дар ин мусобиқа паҳлавонони ҷумҳурӣ иштирок карда истоданд ва мо мехоҳем, ки чунин мусобиқа дар ҷамоати Язгулом бисёртар шавад ва ин дӯстӣ байни ҷавонон ва варзишгарон мебошад. Дар ин мусобиқаи варзишӣ беҳтарин гӯштингирон аз шаҳру навоҳии кишвар ширкат намуда, бо маҳорату истеъдоди волои худ мухлисони гӯштини миллиро ба ваҷд оварданд. Ин намуди варзиш аз қадимулайём дар миёни мардуми сарбаланди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, хусусан водии Язгулом, роиҷ буда, мардум ба ин ришта шавқу рағбати зиёд доранд. Дар ин мусобиқа чеҳраҳои нави гӯштинро барои мухлисон ошно сохт ва ҳар яки онҳо ба ҳамдигар бо тарзу усулҳои хоси худ бартарӣ доштанд, ки мухлисон ба маҳорати паҳлавонон баҳо мегузоштанд ва кафкӯбӣ менамуданд. Вазорати корҳои дохилӣ чунин мусобиқае аз гӯштин, аз намуди гӯштини миллӣ гузаронданд. Мо хеле хурсандем, ки дар ин хел маҳракҳо, ин хел мусобиқаҳо дар Тоҷикистон мегузаранд. Мо мехоҳем, ки дар Тоҷикистон ин хел мусобиқаҳои бисёр баргузор гарданд, вале ки ин хел мусобиқаҳо байни дӯстӣ, байни ҷавонон, байни ноҳияҳо, байни зиёдтар мегарданд. Ҳамин тавр, паҳлавонон дар вазнҳои мухталиф рақобат намуда, беҳтаринҳо ба вазни ниҳоӣ роҳхат пайдо карданд. Варзишгароне, ки ҷойҳои сазоворро ишғол намуданд, аз ҷониби Шӯрои ҷумҳуриявии Динамои Вазорати корҳои дохилӣ бо тӯҳфаҳои қиматнок аз қабили яхдон, телевизорҳои ранга, қолинҳо, тафдонҳои барқӣ, телефонҳои мобили замонавӣ ва маблағи пулӣ қадрдонӣ шуданд. Дар вазни мутлақ ду паҳлавони умедбахши кишвар, Шакармаҳмад Мирмаҳмадов аз шаҳри Хоруғ ва Фарёд Шайхов аз ҷамоати деҳоти Язгуломи ноҳияи Ванҷи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, бо мақсади соҳиб шудан ба шоҳҷоизаи вазири корҳои дохилӣ ба майдон баромаданд. Ин рақобатро кулли мухлисон интизорӣ мекашиданд. Бояд хотирнишон кард, ки мухлисон аз аввали мусобиқа то охири сабқат ба кафкӯбӣ истиқбол мегирифтанд варзишгарони шинохтаи кишварро. Воқеан, дар ин рӯз тарзи усулҳои варзишии зебои гӯштини миллиро ба мухлисон намоиш доданд ва озмоии Шакармаҳмад Мирмаҳмадов бо Фарёд Шайхов пирӯз омад ва ғолиби мутлақи мусобиқаи ҷумҳуриявиро соҳиб гардид. Ҳамин тариқ, дар ин вохӯрӣ бо партофи хеле ҳам зебо ғолибият насиби намояндаи шаҳри Хоруғ Шакармаҳмад Мирмаҳмадов. Ҳариф ман Шайху Фарёд яке аз беҳтарин варзишгари Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Ман ба ҳама, ки иҷа омадан, маро дастгирӣ карданд, ба ҳама раҳмати калон мегӯям ва саломат мухлисӣ кардан, раҳмати калон мегӯям. Ва ҳамада иди Наврӯз муборак. Доир шудани чунин мусобиқаи бошукӯҳи варзишӣ, ки дар ҷамоати деҳоти Язгуломи ноҳияи Ванҷ сурат гирифт, ба хотири боз ҳам бедор намудани ҳисси ватандӯстиву меҳанпарастӣ дар вуҷуди насли ҷавон ва устувор намудани риштаи дӯстӣ байни ҷавонони мамлакат арзёбӣ шуд. Дар мусобиқаи варзишӣ паҳлавонони ноҳияҳои Ванҷ, Рошқалъа ва шаҳрҳои Хоруғу Кӯлоб маҳорати баланди варзишӣ нишон доданд, ки аз тарафи мухлисон хуш ҷонибдорӣ гардид. Дар дашти Язгулом гӯштини миллӣ баргузор гардид. Ман дар ин ҷо иштирок карда, сазовори ҷои намоён гаштам. Раҳмат ба ҳамин ташкилкунандаҳое, ки Вазорати корҳои дохилие, ки чунин гӯштинҳои миллӣ барои мо баргузор мегардад. Ман худам аз ноҳияи Рӯшон, аз вилояти мухтори Кӯҳистон, ноҳияи Рӯшон ба ин ҷо ташриф оварда, сазовори ҷои аввалро ишғол намудам. Гӯштини миллӣ тӯли 5 соат идома карда, бо шавқу рағбат ҷавонони ноҳияҳои Шуғнону Рошқалъа ва Ванҷу шаҳри Хоруғ дар вохӯрии финалӣ басо диданӣ идома кард. Дар замони соҳибистиқлолии кишвар бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳудуди вилоят иншооти мухталифи варзишӣ қомат афрохтанд, ки шумораи зиёди ҷавонону наврасони вилоят ба машқу тамрин машғул гардида, имрӯзҳо дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва ҷаҳонӣ ширкат намуда, парчами давлати соҳибистиқлоламонро дар ақсои олам муаррифӣ месозанд. Дар фарҷоми мусобиқа шоҳҷоиза насиби варзишгари шӯҳратёри ҷумҳурӣ